шом бахайр азизон. имшом тарзи таҳияи шуркарамро пешниҳод мекунам бо равиши хеле осон ва содда. аз ин усул ман бештар аз 20 сол истифода мекунам ва шукри худованд ҳама вақт натиҷаи хуб мегирам ва шумоам пешниҳод мекунам ҳатман омода кунед ва санҷида бубинед. умедворам писандатон меояд. ва қаблан арзи сипос барои дастгириҳоятон. ташаккур ки бо ман ҳастед. то видеои дигар. худованд нигаҳбони мо бо шумо. шуркарамро аз 3 кило карам тайёр мекунам ва барои он 3 дона сабзӣ ва сирпиёз мегирам ва намакоб тайёр мекунем. барои намакоб ба мо 1 литр об, 2 қошуқи ғизохӯрӣ намак, 2 қошуқи ғизохӯрӣ шакар лозим аст. онҳоро ба обамон илова мекунем ва баъдан ба ҳамин об 150 мил сиркаи 9% ҳамин гуна ки дар навор мебинед аз ин рехта ба намакоб илова мекунем. баъдан ба он 3 қошуқи ғизохӯрӣ равғани растанӣ, 4-5 дона барги бу ва мегузорем ки намакобамон биҷӯшад. 3 дона сабзиро ранда мекунем ва акнун карамҳоро барга барга карда ба зарфи ҳатман сирдор бояд бошад. ба зарфе ки ба шумо муносиб аст қабат ба қабат мечинем. ба ҳар қабат сабзӣ ва сирпиёз мемонем ва намакоби мо ҷӯшид ва аз болои ҳамаи ҳамин карамҳо намакобамонро мерезем ва бо лаълии сахт фишор медиҳем. ва барои оне ки зери фишор хуб истад карам, аз болояш вазна мемонем ва 1 шабона рӯз дар ҷои хунук мегузорем. хуб 1 шабона рӯз гузашт. шуркарами мо аллакай омода шудааст ва бубинед бисёр хушранг омадааст ва таъмашам бисёр олӣ омад. ва баъди он шуркарамро ба 1 зарфи дилхоҳ гиред, зарфи муносиб ва баъдан дар яхчол нигоҳ медорем шуркарамро. хуб омода шудааст нӯшиҷон. умедворам писандатон омад.